материалу ашёҳо, набототу ҳайвонот, одам ва ҳамаи он чизҳое ки дар табиат ва дунё вуҷуд доранд, ба энергия эҳтиёҷ доранд. Ягона муди фаъолият бидуни энергия имкон надорад. Бидон ки энергияро аз куҷо мегиранд, аз куҷо ҳосил мекунанд ва чӣ тавр истифода мебаранд. бо чанд калима энергияро таъриф кардан мумкин аст. таъсири онро мушоҳида карда метавон чӣ будани онро фаҳмед. мисол меорем. тани одам қобилияти ҷамъ кардану сарф кардани энергияро дорад. агар ин тавр намебуд, мо ҳаракат карда наметавонистем, чизеро ҷунбондан наметавонистем, таҳсил намекардем, нафас намекашидем, фикр намекардем ва ғайра. зеро бе энергия ягон мавҷудот тағйир намеёбад ва ҳаракат намекунад. энергия метавонад дар шаклҳои гуногун зуҳур ёбад. гармӣ як нави энергия аст, зеро ҳолати чизҳоро тағйир медиҳад, яъне яхро об мекунад, ҳарорати чизҳоро боло мебардорад, металлро об мекунад. қувваи барқ низ як намуди энергия аст. гармӣ меофарад, хунук мекунад, рӯшноӣ тавлид мекунад, ба ҳаракат медарорад ва ғайра. навъҳои дигари энергия низ вуҷуд дорад. садои рӯшноӣ, кимиёӣ, кинетикӣ ва ғайра. ҳама инҳо қодиранд ки ҳолати ҷисмҳоро тағйир диҳанд. ҳамин тариқ энергияро метавон тағйирдиҳандаи ҳолати чизҳои атрофи мо шуморед. энергияро истеҳсол кардан мумкин аст. инсон энергия истеҳсол кардан наметавонад. вай фақат онро тағйир дода метавонад. на ҳайвонот, на мошин, ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз қудрати онро надорад ки энергия офарад ва ё онро нест кунад. лекин онро тағйир дода ва истифода карда метавонад. об, шамол, офтоб дорои захираҳои бузурги энергия мебошанд. вале агар инсон онҳоро ба энергияи фоиданок табдил намедод, ҳамаи ин захираҳо бефоида мемонданд. ҳамин тариқ энергияи шамол, яъне бодро метавон ба нерӯи барқ табдил дод, ё ба чархи велосипед генератор васл намуда метавон ба воситаи чарх занондани педал қувваи кинетикетро ба нерӯи барқ табдил дод. телевизор нерӯи барқро ба рӯшноӣ ва саду табдил медиҳад.